бо мақсади ҷалби оммавии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ба забономӯзӣ, сайқал додани заковат ва малакаҳои забондонӣ, дарёфт, муаррифӣ ва ҳавасмандгардонии истеъдодҳои нав аз ҷониби муассисаи давлатии Маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дар якҷоягӣ бо шуъбаи маорифи ноҳия дар муассисаи таълимии хусусии Мактаби муосири байналмилалӣ даври ноҳиявии озмуни шаҳри забондони ҷаҳондонӣ баргузор гардид. Озмуни мазкур 3 давраро дар бар мегирад: даври дохили муассисавӣ, ноҳиявӣ ва даври шаҳрӣ, ки зимни он хонандагон барои ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм миёни ҳам донишсанҷӣ менамоянд. озмуни мазкур дар ду бахш баргузор мегардад. Бахши якум назариявӣ, бахши дуюм бошад, бахши амалӣ мебошад. ғолибоне ки дар озмун ҷойҳои намоёнро ишғол менамоянд, барои ҷойи якум 15 000 сомонӣ, барои ҷойи дуюм 10 000 сомонӣ, барои ҷойи сеюм 5 000 сомонӣ пешбинӣ гардидааст. шумораи умумии хонандагоне ки дар озмун имрӯз иштирок доранд, ҳамагӣ ба 290 нафар расида истодааст. муассисаи давлатии Маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои ноҳияи Сино барои дар сатҳи баланд баргузор намудани озмуни мазкур чораҳои амалӣ андешида истодааст. озмуни шаҳри забондонӣ ҷаҳондонӣ байни хонандагони синфҳои 5, 8 ва 9, 11 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе ва литсею гимназияҳо вобаста ба фанҳои забони тоҷикӣ, забони русӣ ва забони англисӣ дар ду бахш назариявӣ ва амалӣ аз рӯи шартҳои зерин гузаронида мешавад. маҳорати суханварӣ бо 3 забон, эссе бо 3 забон, қироати шеър бо 3 забон, имлои дурусти калима дар матн ва тарҷума, пешниҳоди матни бадеии забони тоҷикӣ бо забонҳои русиву англисӣ. дар бахши назариявӣ даври дуюми озмуни забондонӣ ҷаҳондонӣ хонандагон бо донишу малакаи воло ва эҳсосу завқи баланд иштирок намуданд. Я хочу поблагодарить нашего директора Тетишаева Софию Соломовну и моих учителей за их поддержку и доверие. Я уверена, что я пройду этот уровень, потому что я еще участвую в других олимпиадах и получаю места. озмун то охири моҳи апрел идома ёфта, ғолибон бо маблағҳои пулӣ ва ҷоизаҳои таъсиснамуда сарфароз гардонида мешаванд.